ман ғайриихтиёр банохост худам надониста ки чаро ва чӣ рӯй медиҳад чеҳраҳо ва рӯйдодҳоро тасаввур кардам. пас он корҳоям идома ёфтанд ва ногаҳон ончунон ҳамааш зебо шакл гирифт ки як романе тавлид шуд. ҳоло онро фикран ба анҷом расондам. асар бисёр хуб аст ва ман аз он хеле қаноатманд ҳастам. агар саломатиам маро тарк насозад, пас аз 2 ҳафта роман навишта хоҳад шуд. яке аз бузургтарин асар дар бораи муҳаббат, оила, маънои зиндагӣ ва паҳлӯҳои гуногуни ҳассосияти шадид романи нависандаи маъруфи рус Лев Толстой Анна Каренина мебошад, ки тавассути ҳикояи якчанд оилаи хушбахту бадбахт дар бораи нозуктарин тапишҳои ҷони инсонҳо нақл мекунад. ба назар чунин мерасад, ки нависанда дар ин роман дар бораи одамон бештар аз худи онҳо фаҳмидааст. романи Лев Толстой дар бораи муҳаббати фоҷиабори хонуми оиладор Анна Каренина ва афсари барҷаста Вронский, дар бораи муносибати хонадони ашрофон Константин Лёвин ва Китя Шербатский нақл мекунад. дар асар тасвирҳои зебо оид ба урфу одатҳо ва зиндагии муҳити Санкт-Петербург ва Москав дар нимаи дуюми асри 19, ҳаёти ашрофону деҳқонон, ки инъикосгари замири фалсафонаи нависандааш Лев Толстой мебошад, вуҷуд доранд, ки хонандаро барои мутолиаи асар шавқманд мегардонанд. ҷое дар хотираҳояш нависанда Лев Толстой бобати сабки навиштани асарҳояш қайд намудааст, ки боре Пушкин ба рафиқи худ гуфт: тасаввур кун, ки Татьянам чӣ кор кардааст. вай ба шавҳар баромад. ман инро аз вай интизор набудам. дар бораи Анна ман ҳам ҳаминро гуфта метавонам. қаҳрамонони ман он тавре амал мекунанд, ки дар ҳаёти воқеӣ бояд ҳамон тавр амал кунанд, на он тавре ки ман мехоҳам. тавре дар оғози бахш ёдовар шудем, нависанда Лев Толстой романи Анна Каренинаро тибқи нақшаҳои эҷодиаш мебоист дар муддати 2 ҳафта нависад, аммо эҷоди асар ба муҳлати 4 сол тӯл мекашад. 24 феврали соли 1870 нависанда Лев Николаевич Толстой навиштани романиро дар бораи ҳаёти шахсӣ ва муносибатҳои ҳамзамононаш ба нақша гирифт, аммо ӯ ба амалисозии нақшаи худ танҳо моҳи феврали соли 1873 шурӯъ кард. ҳамин тавр роман қисм қисм аз чоп баромад, ки аввалинаш соли 1875 дар нашрияи Паёми Россия ба таб расид. ҳамааш бо омадани Анна Каренина ба хонаи бародараш Обланский, ки миёни ӯву ҳамсараш нофаҳмӣ рӯй додааст, оғоз меёбад. Каренина соҳиби шавҳар ва як писарчаи дусрӯяк мебошад. пас аз он ки ӯ бародарашро бо ҳамсараш оштӣ медоронд, ба аргушти шомгоҳӣ меравад ва он ҷо бо Вронский вомехӯрад. ҳар ду ба як нигоҳ ошиқи ҳамдигар мешаванд ва ҳамин тавр муҳаббати бузургу тақдирсоз ва дар айни замон пурфоҷиае, ки Каренинаро аз шавҳару фарзандаш ҷудо мекунад, оғоз меёбад. дар аввал гӯё онҳо бо вуҷуди зиддияти атрофиён ба муҳаббаташон хушбахт ҳастанд, аммо пас аз гузашти солҳо Каренина мефаҳмад, ки дар зиндагӣ ҳеҷ мақоме пайдо нанамудааст ва писарашро, ки ҳамроҳ бо шавҳари собиқаш тарк намуда буд, хеле пазмон шудааст. ӯ ба зодгоҳаш бар мегардад ва барояш маълум мешавад, ки наздикону пайвандонаш барои чунин амалаш аз ӯ рӯ тофтаанд. Каренина пушаймон боз ба назди Вронский бозгаштанист, то бахшиш пурсад, аммо дар нисфи роҳ ӯ вафот мекунад. роман ба мо дӯст доштанро таълим медиҳад, аммо боз дар айни замон меомӯзонад, ки мо эҳсоси худро идора кунем. Толстой як нависандаи бузурги реалист аст. аз ин рӯ ӯ ҳаёти синфи худро нишон дода, камбудиҳояшро намоён мекунад, ба он аз ҷиҳати танқидӣ ва баъзан ҳаҷм менигарад. роман бо услуби устоди нобиға навишта шудааст. умқи тасвири психологии воқеаҳо, нозукӣ ва тасвири табиӣ, маҳорати аҷиби тасвири манзара, зебоӣ ва содагии бадеии забон, воқеият дар тасвири ҳаёти ҳаррӯза, ин ҳама романро ба яке аз бузургтарин асарҳои бадеии адабиёти ҷаҳон табдил доданд. бояд гуфт, ки дар умум аз рӯи асари мазкур сар карда соли 1911 то соли 2017 аз ҷониби ширкатҳо ва кишварҳои гуногун беш аз 30 филм ба навор гирифта шудааст. бинандагони азиз, шумо метавонед асари мазкурро аз илҳоқ китобхонаҳои ҷумҳурӣ дастрас намоед.